Моро 500 сомон қадр накард. Чӣ ба маро салом надодӣ? Ман намегум, аям лои зургаринем. Ин мардум шуморо ки заказ кардагия? Салом ба кулли тамошобинони барномаҳои бетайёрӣ. Ҳамеша саволи аввалини мо ҳамин аст, ки чаро шумо маҳз ҳамин маконро интихоб кардед барои сабт? Ростин, агар инҷа бегаҳтар мешуд, бисёр кадраш зебо меояд, барои ин ки ҳам баландӣ аст, ҳам ин боғ ном дорад боғи ғалаба. Ҳамеша мо бояд дар сатҳиҳо болоӣ бошем, дар сатҳи боло бошем. Инҷа болои шаҳр аст ва инҷа бисёр як ҷои зебо ҳам аст. Хуб, тамоми шаҳр метобад, тамоми зебогиҳош, ва инҷа кадрҳои бисёр, мо бисёр вақт инҷа кадр мегирем, бисёр кадрҳои хуб. Ин рӯз хай камтарак офтоби тирамоҳ аст, камтар шояд кадрҳо места, вале ҷои хуб аст. Ҷои баъзе вақт мешавад, ки масалан биёй дар танҳоӣ дар инҷа бишинӣ, фикр кунӣ барои бисёри чизҳои зиндагӣ, биёй дар инҷа бишинӣ, танҳо аз ин боло нигаҳ карда, амра рафтанша фикр кунӣ, ки умр чӣ хел дорад меравад. Бубинед, ин биноҳо шояд 5 соли пеш вуҷуд надошт, вале чӣ қадар, яъне ин ҳами худаш мегӯяд, ки умрат рафта, ай бача, худа дарак на худа истодагӣ, умрат рафтааст. Ба шумо чӣ тавр муяссар мешуд, ки ҳангоми сабти барнома як намоянда, як масъулро ба ҷои сабт даъват кунед ё ки худатон равед назди он кас ба навор гиред? Хуб, бубин, телевизиони давлатӣ аслан, телевизиони давлатӣ аслан, масалан, дасташ нисбати расонаҳои мустақил дарозтар аст, чун телевизион телевизиони давлатӣ аст ва вақте ки аз як ниҳоди давлатӣ ба як ниҳоди давлатӣ барои гирифтани маълумот меравӣ, яъне онҳо то ҷое, масалан, бовар доранд, ки хуб, яъне ба журналисти давлатӣ шояд мақомотҳои давлатӣ бештар бовар доранд аз оне ки ба як расонаи мустақил. Ин корро осонтар мекунад. Баъд телевизиони давлатӣ воқеан як дастгоҳи идеологии бақувват аст, ки хуб, як роҳбар ва журналистони хуб, мо журналистони хуб намегӯм надорем, журналистони хубе дорем, ки агар озодишон битанд, журналистони телевизион, хеле аз журналистони хуб дорем, ки агар озодӣ дошта бошанд, воқеан метавонанд хеле чизҳоро тағйир биданд. Мо бо мегӯем, ки як ба хуб, чун унҷа мактуб меомад, бубин, вақте ки мактуб ба номи раиси кумита мактуб меомаду мо аз пай мактуб мерафтем, гӯё ки мо, яъне як қонунан он барномаро, вақте ки мактуб буд, он дар пайи мактубу шикояти шаҳрванда буд, яъне қонунан буд. Баъзе раисои шаҳре, ки вақте ки наздшон мерафтем, мегуфт: «Шуморо ки заказ кардагия?» Онҳо, яъне, фикр мекарданд, ки шояд моро касе заказ кардагиаст. А вақте мо мактуби мардума нишон медодем, вақте он мактуб меомад ба телевизион, раиси кумитаи телевизион мактуб роӣ мекард ба директори телевизион, директори телевизион равон мекард ба идораи фалон, ба фалонӣ гуфта, дар ҳамо болои мактуб сабт мешуд. Ва масалан, вақте ки он мегуфт, ки шумо ба заказ омаде, вақте ягон раиси ноҳия даъво медошт, мо мактуби халқа нишон медодем, супориши раиси, масалан, кумитара, ки директори телевизиона супориш дод ва директори телевизиона имзоша, ки масалан ба фалонӣ пешниҳод карда шаванд, масалан ба Завқбек Солиев, ва удостоверение ма, ки на, ма ҳамин одам, яъне мо инҷа қонунан дар, масалан, ҳамчун, чӣ мегӯянд, ҳамчун коргар ба супориши корфармо, яъне моро касе заказ накарда ва мо дар пайи даъвои шаҳрвандони, сокинони ҳамин ноҳия омадем, яъне барое ки моро касе фикр накунад, ки касе заказ кардагааст. Ин як. Хуб, телевизиони Тоҷикистон ҳам, гуна гуфтам, ин як дастгоҳе буд, ки бубин, вақте ки мо, масалан, дар шаҳри Ваҳдат як ду деҳа об надошташ, чандин сол расонаҳои мустақилро пайгирӣ карданд ҳамагӣ. Вақте ки як барнома мо кардем, дигар ҳамин суроғ накардем. Баъди 3 моҳ, 4 моҳ, вақте ки дар ҳамун ҷамоат бори дигар рафтем, гуфтам, мушкилиҳо ҳал шуд. Яъне телевизион бисёр, чӣ мегӯянд, на, як минбари, аслан минбаре ҳаст, ки ин мушкилиҳое ки мо омадем, ҳама чиза маҳдуд кардем. Масалан, танқид кардан, танқид не, гуфтани, масалан, камбудии як раиси ноҳия, гуфтани камбудии як раиси шаҳр, ин, масалан, ҳамин, чӣ мегӯянд, ҳама чиза дар гӯё ки меёрам ба ҳукумат мечасм, гӯё ки мо миллата пас задем ё давлата мо пас задем, аз давлат шумо розӣ нестед. Айн ҳатто ҳамин соли гузашта, вақте ман раиси вилояти, хуб, вилояти Суғда ба хотири ҳамин дар вақти коронавирус як акс мондам, хеле моро ба хотири ҳамон ки ман, хуб, унҷа баъзе духтурон дар назди раиси вилояти Суғд дастшон пеши бар буд, ман гуфтам, ки бояд ин таҳқир набуд. Ман гуфтам, ки дар ин шабу рӯз инҳо бояд дар пеши раисову раисои вилояти шаҳрҳо бояд дар пеши духтуро дастшонро пеши бармонанд, ки ино ба ҷоншон бозӣ доранд, ино ба ҷоншон ба ӯ касало бозӣ доранд, на ин ки дар пеши раиси як вилоят биёнд. Ба хотири ҳамин нависа мара хоҳем гуфтам баъзеҳо. Яъне и ҳама чиза, масалан, бояд наёрем бичаспем. Як кас мада, я раиси ноҳия маъқул нест, масалан, камбудӣ дорад. Раиси ноҳия мешавад, тамоми заминои ноҳияро мефурӯшад. Раиси шаҳр мешавад, тамоми замини шаҳрро мефурӯшад, чим чӣ корҳои дигарам даст мезанад. О, ман ҳақ надорам бояд танқид кунам? Ман ҳақ дорам, ки уно танқид кунам, камбудиша бугум, ва ҳеҷ ҳақ надорам мара ба ин хотир биёрам, масалан, дар сари ман. Ман миллат, ма, масалан, таъхир накардам, ватан ма таъхир накардам. Айни кадом як раис, ки 4 сол меяд, мешинад, меравад баъди 4 сол аз курсӣ, таҳқири, мисол, танқиди и танқиди, масалан, миллати давлат нест. Ин миллати давлат шида наметавонад. Ино муваққатиян меянд, меравад, давлату миллат боқӣ мемонад. Баъд он давлат мегӯем, ки телевизион. Мо як кор мекардем, вақте ки даъвогар меомад. Бубин, шумо ҳам ин корро бисёр мекунед, масалан, медонед, вақте аз нафар назди шумо даъвогар меояд, шумо ина сабтш мекунед. Вақте ки ҷониби дигарро меред, сабт мекунед, ӯ тамоман гапҳои ина рад мекунад. Мо як кор мекардем: мо даъвогара мерафтем хонаашоне, ки мактуб карда, чанд даъвогара мегирифтем ва меовардем назди ҳукумати ноҳия, ҳар душа рӯбарӯ мекардем, ё бо раиси ноҳия, бештар бо муовини яки раиси ноҳия рӯбарӯшон мекардем, ки ино дурӯғ гуфта натонанд, масалан, чизе моро фиреб карда натонанд, ин тараф ба манфиати худаш, ин тараф ба манфиати худаш нагад. Масалан, рӯбарӯшон мекардем, тамом мушкили ҳал мешид. И чӣ камбудӣ дошт, камбудиа дар руш мегӯ. Бубин, гоҳ гоҳ ягомта, шояд якта, дута ма тадқиқотҳои мондагим, ки чига даъвогар, масалан, бо муовини раиси ноҳия ҳамаша, масалан, қатор кардагим, баҳс кардем. Ва имрӯз ки ҳамин ҳамон барнома, яъне ки ҳамон тадқиқоти журналистӣ, ҳоло ҳам мардум ниёз доранд, ҳоло ҳам шикоятҳо шояд ки зиёд мешавад, аризаҳо, тақдири ҳамон барнома чӣ шуд? Ин барномаро дар даври раиси, вақте ки раис баъди Асадулло Қиматович Шоҳиён раис шудан, ин барнома баста шуд ва чанд барномаи дига ҳам баста шуд. Ва фикр мекунам, ин барнома фақат ба ҳамун бар бори дигар эфир рафтани ин барнома ба раиси вақти кумитаи телевизион рабт дорад. Он раиси кумитаи телевизион ки аст, ба ҳамон нафар рабт дорад, касе ки, чун ин беҳтарин барнома буд ва ягона, шояд ягона барномае буд, ки аз дарди халқ мегуфт, аз оное мегуфт, ки воқеан вақте ки тамоми ниҳодҳоро мегузаранд, чи суд, прокуратура, мақомот. Масалан, як мусафед буд, ман чанд ҷоам гуфтаги ҳастам, як мусафед буд аз деҳаи Ҷонварсӯз, худо раҳматиш кунад, баъд гуфтанд, ки гузаштааст. Хуб, 8 сол ҳукумат ба хотири барои замин муроҷиат кардааст, 8 сол. Вақте ки аз телевизион ба раиси кумитаи телевизион мактуб кардум, мо рафтем, мегӯм, он вақт даври Асадулло Қиматович буданд, чун ӯ раис, Асадулло Қиматович худаш раисе буданд, ки, масалан, бисёр дастгирӣ сахт мекарданд. Якам уну кадрора, журналистора, дуюм, яъне мардуми ниёзманда, яъне бо ҳамин роҳ ҳам як дастгирӣ буд. Вақте ки мо ҳамин дари хонаи мусафед рафтем, Файзобод, чор оила дар як хона, 8 сотих замин, бо ин, бо дар хонаш бо чанд заводи равғани, заводи равғани зағирам, хеле чизо, ҷувозш мегӯем, ҷувози, хеле чиҳоам дошт, яъне ҷош танг буд. Вақте ки хонаш рафтем, файрод кардем, гуфт, ки шумо файрод кард, бурмадем, гуфтем, ки бобои намо, аз телевизиони Тоҷикистон ба сироғи шумо омадем. Ино мусафед қариб гиря мекард: мани камбағала аз телевизиони Тоҷикистон, шумо, телевизиони Тоҷикистон ба хотири як шаҳрванд журналист равон мекард, масалан, расход дошт, аз инҷа ба Файзобод, фарқ надошт кадом шаҳр, ноҳия то вилояти Суғд, аз пули худаш мерафт, то мушкили як нафара баррасӣ кунад, мушкили як нафара, мушкили як аҳолӣ, масалан, як деҳара не, ба хотири мушкили як нафар. Ана буд телевизиони мардумӣ ва ана буд барномаи мардумӣ, ки аз мушкили як мусафеди деҳот мо мехостем, барнома мекардем. Шумо бовар мекунед, вақте ки ҳамин мусафеда мо овардем ҳукумат, ҳукумати ноҳия, муовини раисш, муовини раис, муовини яки раисш, хуб, Ятимов шояд фамилияш буд, Ятимов шояд буд, Зиёратчо Ятимов буд. Ино вақте ки мо хуб рафтем, мушкили нем бечораро, мегӯям, ҳал кунем, ино як коғаза меоранд, дар ҳамун нафароне, ки бояд замин бигиранд, номи ҳамин мусафед якм навистагӣ. Ба мо гуфтем, ки ака, ақаллан номи ҳамин мардака шашум, панҷум намебара, ки ин қадар дар чашм натош, шумо нахоҳам, мардак якм одами дар ҳамин ноҳия шумо бошад, замин мегирад. Шумо бовар кунед, 2 ҳафта ҳамагӣ гузашт, вақте ки мусафед телефони мара чӣ кард, мо ростӣ як фел, ман телефон ма бештар зада намедодам, кӯшиш мекардам телефонша бигирам ва телефон ма натам, ба хотире ки нага ки ман аз ягон тамаъ дорам. Оное ки ман барномашон кардам, агар имрӯз зинда бошанд, хуб, оное ки мусафедо, оно медонам, камбағало, ҳамин сокинони ҳамин кишвар, масалан, аҳолӣ ҳозир бигӯянд, ки мара як дирам додагӣ бошам, ман як дирам аз касе нагирифтам. Фақат дар ахири ки ҳамаро сабт мекардем, мегуфтем: дар ҳаққи мо дуо кунед, чун мо ба хотири дуо омадем, ки бошад, ки кори шумо, ҳамин телевизиони мо, агар мушкилии шуморо ҳал карда метавонад. Ин барои ман журналист беҳтарин кор аст, ки ман, масалан, як мушкилии як одама, ки 8 сол мегам, ман ба хотири замин даводаво кардам. Вақте телефон гуфт, ман Ронандаро гуфтем, телефонша бигӣ. Ӯ ронанда набуд, он журналист қати мо рафтагим. Бачаҳози дар телевизиони пойтахт кор мекунад, журналисти хуби телевизиони пойтахт аст. Телефонеро гирифт, 2 ҳафта гузашт, гуфт, ки мусафед занг зад, гуфт, ки маро ба фикрам ду замин додан ё як не, ба фикрам ду замин додан, барое ки чор оилаш дар як хона буд. Бисёр гуфт, ки ман аз ҳамин, гуфтааст ҳамин мусафед, ки ман аз ҳамин фарроши телевизион то раиси кумитаи телевизиона раҳмат мегӯм, ман аз ҳамаш миннатдорум, шумо омаде, кори мо буд. Бибин, телевизион як дастгоҳ аст, ки масалан як кас бояд, як нафар, ду нафар бояд дарди камбағала, мушкили як камбағала бага ку, мушкили як садҳо дара мекубанд, садои масалан дар кубишон ба ҷо намераса, бояд ба як гӯш бираса. Масалан, аз ин барнома кардан, аз ин барнома пешниҳод кардан, аз телевизион рафтан, и таҳқири на ҳукумат аст, на миллат аст, на давлат аст, и таҳқири касе нест. Баъд мақсад бояд дошта боша. Масалан, журналист фақат мақсад ами корхона буром, бурам ку чанд сум метан, и хеле қади бояд набурояд. Журналист бояд як мақсад дошта боша, яъне мушкили мардума ҳал кардан боша. Яъне мушкили мардума ҳал кунам, мегӯм, ки ҳам обрӯи телевизион мешавад. Ва чунин барномаро дар телевизион фақат раиси кумитаи телевизион ва радио мекунад. Ман намегӯм, бачаҳои телевизиони корро наметавонанд, бачаҳои телевизиони корро метавонанд, фақат иҷозат боша ва озодӣ боша. Масалан, як гуфтани кадом як мушкили муср ино не, гуфтани мушкилиҳои ҷиддитар, масалан, гуфтани, масалан, гуфтани мушкили як раиси ҳукумат, ҳамон бояд нотарсида бигем, ҳеҷ мушкил надора. Ин раиси ҳукумат, масалан, президенти кишвар да ноҳия ба ӯ хотир муда, ки ба халқа хизмат кунад, на халқа ғорат кунад. Вақте ки мушкилӣ мекунад, бояд ҳатман мушкилиш гуфта шавад. И ҳеҷ раб бояд ина телевизиони Тоҷикистон, масалан, нишон битабра. Бибин, дар ӯ давр ба ғайр аз тадқиқоти журналист мо дигар барномаҳо мекунем. Агар рӯзи шанбе фармони президенти кишвар қатъӣ бояд раисо қабул кунанд, вазиро қабул кунанд. Шумо бовар кунед, мо рӯзи шанбе, масалан, мерафтем съёмка, дилхоҳ вазорат бепурсиши медурмадем, ки вазир дар ҳамин соати қабулш қабул кардасе ё не. Ин қонун аст, ин баррасии қонун ае. Масалан, фармони президент бояд бикуниш. Мо мекардем, эфир мерафт, ҳеҷ мушкил намешид. Бо мегӯем, ина фақат аз роҳбарияти кумитаи телевизион ва радио вобаста аст, ки иҷозат та бачаҳо кор кунанд. Хай, моро ки иҷозат наметиҳанд, ки телевизион бирем, вале оное ки доранд, онро иҷозат тан кор кунанд. Як кас ҳадди ақал, як кас ҳадди ақал мушкили аз ҳамин журналистҳо ҳадди ақал як дуча иҷозат биданд, ки мушкилии мардума биган, то телевизион телевизиони мардумӣ шавад, то мардум ба телевизион бовар дошта шавад. Шумо бибинед, тамоми опросҳое, ки гузаронида мешаванд, тамоми опросҳое, ки дар сомонаҳои иҷтимоӣ, дар расонаҳо гузаронида мешаванд, аксарият мегӯянд: ман 5 сол, 10 сол, дар ин чанд соли охир телевизион умуман тамошо накардам. Мутаассифона, ки телевизиони вақте ки бояд тамоми идеологияи миллата телевизион дигар кунад, яъне бояд тамоми ин, масалан, чизе ки мо тариқи сомонаҳо мехоҳем пеши ифротгароиро бигирем, намедонам чӣ корро бикунем, қонундониро мардум да боомӯзем, маърифата ба мардум боомӯзем, ина тариқи телевизион карда мешавад. Телевизион ки як минбари баланд ва дар хонаи ҳамамон телевизион аст. Хуб, дар хонаи ҳамамон агар интернет нест, вале ҳамамон телевизион дорем. Ин аз журналистика гуфтем, мисол, аз кори телевизиону дигар расонаҳо, худи Завқибек чӣ хел ба журналистика омад? Ман ростӣ як рӯз қатъи Далерам суҳбат кардам. Ман аввал коргардон шудан мехостам, бисёр ҳаваси сахт доштам ба коргардонӣ, мехостам коргардон шавам. Баъд хуб, шояд ба актёриам ҳавас, ин чӣ мегӯянд, ами орзуҳои кӯдакӣ аст. Хуб, чун баъд гуфтанд, ки ман, хуб, падари раҳматии ман гуфт, ки ин тарафи модарам гуфтааст, ки ман бисёр бачаи изокаш будам да, ҳозирам бисёр бачаи изокашма, бисёр бачаи изокаш будам. Барои чӣ мегӯям изокаш будам? Бисёриҳо маро, оное ки мешиносанд, мегӯянд, ки ҳамин хуб изотро бибина, мегрезад. Ҳамин гап буд, ҳамин ҷатай. Яъне мо ҳар гапе ки нисбати як кас дорем, дар рӯш мегӯем, аз пушти гап намезанем, бояд хафа нашавад. Ва бисёриҳам ҳамеша ҳақиқата мегӯем. Хуб, ӯ як чизе ки моро бад мебинанд, шояд аксарият моро бад мебинанд, ҳамин аст, ки ҳақиқат мегӯем. Мардуми мутаассифона як камбудиша агар гуфтӣ, тра ҳатман бад мебинанд. Барои мегӯяд, ки ҳақиқат мард аст. Мега, агар зан мешад, ҳама ӯро дӯст медоштанд, чун ҳақиқат мард аст. Барои ҳамин мардоро наметавон кас дӯст, бояд ҳақиқата гуфт. Ман дар солҳои ҳамун талабагиам, ин ҳамсинфим ки омадем, камера, камкам камера, ягум ин чун электрик буд, камера соз мекард, ҳавас доштам ба ин наворгирӣ аз соли талабагим, ки шумо тасаввур кунед, солҳои 2000-ум ино камеро чӣ як чӣ менеяд, чизои гаронбаҳои дастнорас будани бисёр. Як ҳамин агар ягон камера, ягон чиза бисёр, чӣ мега, хеле мекардем, бо эҳтиёт сабт мекардем. Баъд солҳои донишҷӯӣ, масалан, ҷое ки мешиштем хати ҳамкурсҳо медонанд, аксари ин чизҳоро ман сабт мекардем. Хеле чизҳо ҳавас доштам аз аму, хуб, аз кӯдакӣ шояд ҳавас доштам, мехостам коргардон бошам, аслан коргардон бошам. Хуб, иншоалло, ният ҳаст, як рӯз агар дастмон расид, чун коргардонӣ ба ин Барои як чизи хуб кардан пули хуб дар кор аст. Як рӯзе ки дастмон расид ва пули хуб пайдо шуд, иншоалло, ният дорем, дар ният ҳаст, хеле хеле хуб идеяҳое ҳаст, ки ниятша дорем, ки иншоалло коргардон бошем, ҳамчун коргардонам кор кунем, худмонро ҳамчун коргардонам нишон медиҳем, вале барои ноли вақт аст. Симои мустақил, Имрӯз Ньюс, Телевизиони Тоҷикистон, кадомиш, дар кадоми инҳо шумо озодӣ бештар доштед? Имрӯз Ньюс шояд. Симои мустақилам, Симои мустақилам озод будем, вале Симои мустақил бештар, ки дар хуб ҳудуди шаҳри Душанбе буд, дар ҳудуди шаҳри Душанбе буд Симои мустақилам. Ман дар идораи Имрӯз кор мекардам, хабар мекардем, дар идораи ахбор, таҳлили ахборш Имрӯз бештар гузориш мекардам. Масалан, барнома дар Симои мустақили телевизион ман накардагӣ ҳастам, фақат гузориш мекардам. Хуб, ман дар ҳар куҷое ки будам, масалан, шояд аз он озодиҳое, ки дар он телевиз, дар ҳамун ҷоҳо буд, шояд аз онҳо бештарам истифода мекард. Телевизиони Тоҷикистон ё Имрӯз Ньюс, масалан, Имрӯз Ньюс, хай, ин маълум буд, ки як рӯзномаи бисёр озод буд. Дар рӯзҳои аввал баъзе чизое буд, ки дигар расонаҳо чоп намекарданд. Масалан, мебурмадан 16 этаж, муддат этаж будем, меомаданд, ки масалан фалон фалон расона чоп накард, назди шумо овардем. Яъне чизое буд, ки чоп мекардем. Ман журналистикаро дар СМТ омӯхтам, масалан, журналистикаи амалира, журналистикае ки амалан кор кардам, дар СМТ кор кардам, омӯхтам. Хуб, назариявиш агар дар донишгоҳ бошад. Хуб, дар Имрӯз Ньюс ҳам кӯшиш мекардам. Хуб, саҳифаи якаш мақолаҳое, ки дар пас саҳифаи як, масалан, пушти ҳамун рӯзнома мерафт, инҷа маблағи хуб дошт ва инҷа мақолаҳоеро ҷой мекарданд, ки воқеан мақолаҳои хуб буд, ва кӯшиш мекардем мо ҳатто баъзе аксари шабо, акай Раҷаб, дар як зодрӯзи ман нависанд, ки кӯшиш мекардем шаб дар корхона, мо қариб 3 моҳи аввал шаб дар корхона хоб мерафтем. Хуб, кӯшиш мекардем, ки дар корхона бимонему мақоламон саҳифаи якшан. Шаб рӯзое буд, ки масалан шаб рӯзо фирориҳо аз ин СИЗО фирор карда буданд, яъне хабар ин қадар зиёд буд, мақомот шабу рӯз бедор буданд. Масалан, режими карантинӣ 100% буд. Мо, масалан, соати ҳатто 12, 1 шаб ба вазорат тамос мегирифтем бемушкилӣ, ҳатто коршиносон, ки баъдам як коршинос гуфт, ҳамеша барои журналист мушкилӣ дошт, вале ин мушкилиҳое, ки имрӯз дорад, ин мушкилиҳо набуд. Ман фикр мекунам, ин аз журналистҳо вобаста аст. Вақте ки журналистҳо хаб карданд, хуб, қариб ки аз журналистика рафтан, ин қадар расонаҳои озод бо ҳар баҳона, масалан, ё баста шудан, ё ки фаъолиятшон қатъ шуд, журналистикарам ба ҳамин хуб сустар шуд фаъолиятш. Агар не, бибин, қонунгузорӣ мегӯяд, ки шумо агар як расона, як корхонаи давлатӣ, масалан, мактуб мекунад, аз 3 то 7 рӯз бояд шумо ҷавоб диҳад, вале метавонанд як моҳ тӯлуш бикашанд, масалан, то як моҳ ба шумо ҷавоб надиҳанд. Аи расона чӣ, масалан, хабаргузорӣ чи аст? 3 рӯз баъд шояд он хабар кӯҳна мешавад ё ҳафта баъд хабар кӯҳна мешавад, вале шумо ариза менависед, мактуб мекунед, вале як моҳ вақте интизор мешавед, ин хабари шумо, ин мақолаи шумо, гузориши шумо ба каси дигар дар кор нест ва ина он ниҳодҳо медонанд. Барои ҳамин то чӣ қа маълумоти, масалан, хуб набошад, шумо ба хотири як маълумот як моҳ ҳеҷ вазората интизор намешавед. Биёед, аз озодӣ дар ин се расона гуфтем, ан акнун аз иқтисод дар ин се расона мегӯем. Маош дар кадоми инҳо зиёдтар буд? Имрӯз Ньюс. Ҳам маош, ҳам гонорар? Имрӯз Ньюс, Имрӯз Ньюс, бале, Имрӯз Ньюс воқеан, Имрӯз Ньюс воқеан маоши хуб дошт, ҳам маоши хуб дошт, ҳам гонорар, гуфтам, гонорари хуб дошт. Оное ки дар саҳифаи аввал чоп мекарданд, ба фикрам, 100 сомон фақат ҳам як, агар мақола 100 сомон, аллакай ту медонист, ки имрӯз кор кардагӣ ҳастӣ, барои ки он саҳифаи якаш мақолаш 100 сом ё 50 сум буд, ба ёдам нест дурусттараш, хеле сум буд. Маош аз ҳама зиёд дар Имрӯз Ньюс буд, аз маоши телевизионам, аз маоши Симои мустақилам. Се сабаб барои аз се ҷои кор рафтан? Сабабоша ҳеҷ вақт намегӯм. Хуб, аз Имрӯз Ньюс, аз СМТ ха мушкилиҳо шуд. СМТ ине ки мавҷи СМТро бо канали ОРТ Русия якҷоя сар медодем, дар уҷо дига кор карда намешид, кор беҳуда буд, чун кор мекардем, ин дар як мавҷ дар расона пахш мешуд, дида намешуд. Яъне аз инҷа рафтум, аз ин Имрӯз Ньюсам инҷа мушкилӣ буд. Инҷа, хуб, инҷа дигар мушкилӣ буд, мушкилии иқтисодӣ аслан буд. Инҷа як гап буд, вақте ки, хуб, ман хубш нагум, барои ки як баҳс, як мушкили оилавӣ буд, ки оно, масалан, хуб, бигирем, ки бигем, агарам хе кӯтоҳ, Имрӯз Ньюс 500 сомон, 500 сомони моро 500 сомон қадр накард ва ман корро бас кардам. Ба хотири ман гуфтам, агар як журналист Имрӯз Ньюс 500 сомон қадр намекунад, ман дар ӯ ҷое ки маро 500 сом қадр намекунад, ман дар ӯ ҷо кор намекунам. Ман корро бас кардам. Кори баҳсӣ, ки мегӯянд, ки шуморо аз он ҷо, яъне ки ба фармони раис. Бале, бисёр фишор чӣ гуна мешавад, ино масалан наметонистам. Вақте маро рӯи рост ин директораш даъват кард, гуфт мо бо худат кор намекунем. Ман гуфтам ҳар коре ки аз дастатон дар доираи қонун аст анҷом бидиҳед, мебинем ки аз дасти шумо чӣ меояд. Чун ман ҳеҷ хуб он бандҳои қонуни меҳнатро вайрон накардам ки ино битавонанд ба ин осонӣ маро аз кор пеш кунанд. Ва вақте ки фишорро зиёд шуд, вақте ки ҳар саҳар бояд ту барои 5 минут 10 минут дер кардан, ки инҳо медонистанд ки ман як мушкилии оилавии дигар дорам. Пеш аз оне ки ман ин мушкилӣ оғоз шуд, ман ариза навистам ки маро ба рухсатии бемузд иҷозат бидиҳанд, чун як мушкилии оилавӣ дорам. Ино медонанд, агар масалан имрӯз ҷавонмард ҳастанд, эътироф кунанд ки медонанд, чун ман мактуб кардагӣ будам ва ино маро ҷавоб надоданд. Чун ҳар нафаре ки мушкилӣ дорад, шумо тасаввур кунед, ман дар Душанбе, ҳамсарам дар деҳот бемор аст, ман фарзандам талабаи мактаб аст, фарзанд ман худам саҳарӣ мехезам. Шумо тасаввур кунед, барои як мард саҳарӣ мехезам, фарзанд масалан либосшо мепӯшонам, талаба синфи 2 аст, 3 аст, 3 будам, ҳин либос мепӯшонам, бачаам чой метум, мебарам мактаб, аз мактаб мерам мегирам, меом телевизион, то соати 5 дар телевизион местам, мерам хона. Ино чизоро медиданд, ино медонистанд ки ман наметавонам саҳар соати 8 биём, барое ки ман фарзандам бояд бигирам, пӯшокша пӯшонам, намедонам, авқот шудам, мактаб барам, шай мактаб барам, берам. Ин мушкилиҳои хуб, ин мушкилиҳо аслан намедонам ба хотири ба расона буда не. Вақте ман дер мекардам, маълум аст ки вақте фарзандам меом, мехезам, мебарам мактаб, дер мекунам. Ҳар чанд бор аризаи баёнот навист ки дер карда гуфтанд, баъд ман баёнот нанавистам, ман якбора ариза аз кор рафтан навистам, рафтам. Ин гап шуд. Баъде ки ҳамин сол ман вақте рафтам, баъд ҳамин муовини раиси кумита суҳбат кардам, гуфт ки мо ин фармони раис буд, гуфтанд. Намедонам то куҷо дуруст, барое ки ман раиса надидам. Он раиси масалан вақте ки Пиров масалан раиси кумитаи телевизион радио, ман ҳеҷ вақт ба хотири масалан мушкилиҳое ки болои мо омад, барномаҳоро омадан манъ кардан ё ки бо мо кор кардан хостан нахостан, ман худи Пиров қатъи ҳеҷ бор суҳбат накардам. Ман намедонам ин гап то куҷо дуруст буд ё дуруст буд ё дурӯғ буд. Ина ба ҳам зиммаи оно муовинош, директораш, оно сармуҳаррираш, оно медонанд. Шумо журналистед ё тоҷир? Якеро агар интихоб намоед, ба кадомеш афзалият медиҳед? Тоҷирӣ. Тоҷирӣ? Бале. Агар тоҷири муваффақ шавам, ба тоҷирӣ. Чун аз як журналист як тоҷир ба миллат метавонад бештар хизмат. Ҳарчанд метавонад хизмат кунад, вале як тоҷир метавонад, агар тоҷири хуб, бой, медонам, пулдори хуб бошад, метавонад хеле кора. Чанде рӯ ба тиҷорат овардед, муваффақ нашудед. Чаро, сабаб чӣ буд? Коронавирус. Мушкили коронавирус. Набошам пандемия асоси мардум бибинем, масалан ба хотири ёфтани масалан ғизо танқисӣ мекашанд. Ин либос як чизе аст ки ин чизи дуюм дараҷа аст. Завқибек дар зиндагӣ аз чӣ метарсад? Аз марг. Ман аз марг ба он хотир метарсам ки ман хуб хеле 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 гуноҳҳое дорам ки бояд ба хотири оно тавба кунам ва Худо аз ман розӣ бошад. Худо кунад ки аз марг ҳамин лаҳза ҳам биёд, агар Худо аз ман розӣ бошад, наметарсам. Вале ман медонам хеле чиз аст ки ман бояд тавба кунам. Бале. Оё боре аз рӯзноманигор шудани худ пушаймон шудаам? 100 бор. Ҳатто навистагим, бале. Агар як бор вақт қафо гардад, дигар журналист намешавед. Агар бидонам ки ҳама хеле шароит мешавад, хеле мушкилиҳо мешавад, хеле ҳатман намешавам. Оё Завқибек аз гуфтани сухани ҳақ ҳарос дорад? Бале. Чаро? Чун ҳама он чизое ки мо медонем, наметавонем ҳамаша бигем. Ҳақ, хуб бибинед, ҳақ размер надорад. Ҳақ хеле калон аст, хеле зиёд аст. Масалан, он чизе ки мо наметавонем ҳамаи он чизе ки медонем, ҳама он чизо она гуфта бошем. Хеле чизе аст ки намешавад онро гуфт. Яъне ки шумо ҳам худсензур доред? Бале. Худсензур на, сензур як чизе аст ки масалан то чанде ки зиёдтар медонӣ, ту медонӣ ки баъзе чизо воқеан гуфтанаш хатарнок аст, намегӯӣ. Охирон савол аз бинандагон. Як нигоштае доштед дар Фейсбук ба номи «Зангат мезанем». Хуб. Натиҷааш чӣ шуд? Натиҷааш ҳамин шуд ки раиси кумитаи телевизион ва радио Нуриддин Саид дар ҷавоби аризаи ман гуфт ки мо воҳиди корӣ надорем. Хуб, агар воҳиди корӣ шуд, баъд шуморо занг мезанем, дар ҳоле ки ҳам дар телевизиони Тоҷикистон ман медонистам ки дар кадом идорааш воҳиди корӣ ҳаст. Ин бори дигар ман ба ҳамин роҳ хостам муайян кунам ки воқеан дар ҳамин корхонаҳо маҳалгароӣ ва деҳагароӣ вуҷуд дорад ва агар кадом ниҳоде ки мегӯяд, ки ман дурӯғ мегӯм, хуб, даъват кунанд, ман дона ба дона бигӯм, ки дар куҷо ки аз киҷо аст, ки маҳалгаро аст, ки кира дар киҷо мондагӣ аст. Шумо ғайр аз телевизион ба дигар расонаҳо барои кор муроҷиат кард? На, ман ба дигар расонаҳо барои кор муроҷиат на, фақат телевизион мехостам, онам телевизионам бубинем. Телевизионам ҷои касеро бо гуфтам, дар суҳбат далелам гуфтам, ки ман ҷои касеро банд кардан намехостам, мехостам фақат ба хотире ки онам маро рости бисёр аввал модарам бисёр маҷбур мекард, ки телевизион бара кор кун, бачам проблему чи дар кора, хеле баъзе чизо. Хуб, мехостам ба хотири гап барам кор кунам. Шояд модари ман мехоҳад, ки маро аз оинаи телевизион бубинад. Модари ман шояд намедонад, ки телевизион шояд маошаш кам аст, мушкилӣ дорад, ҳазор кор аст, гапа гуфта намешавад, хеле чизое аст, ки масалан дар телевизион бояд одам хуб қабул дошта бошад, ки ҳам чизоро биганаши, хомӯш бишина. Вале ин корро ман карда наметавонам. Вале ба хотири ҳарфи модарам ман, бовар кунед, онҷо ман медонам, ное ки муроҷиат карда, ман фақат мехостам ғайриштатӣ, хуб, дар онҷо кор накунам, як зиндагӣ аз паси як зиндагӣ бошам, вале як барнома, хуб, ба хотири намедонам, ҳар барномае бошад, бошад, ба хотири фарҳанги миллат, сиёсати миллат, хуб, ё бар зидди ифротгароӣ, ё ҳар чизе ки бошад, ону тадқиқоти журналистӣ, ман битавонам як мушкили як камбағал, як сокини ҳамин кишвара, як мушкили як сокине, ки дасташ кӯтоҳ аст, дастша бигирем ва мушкилша ҳал. Мехоҳед, ки дар ҳамин ютуб канале, ки нав боз кардед, ҳамин барномаи тадқиқоти журналистиро? Ҳоло фикр мекунам, на, чун бубин, ба хотири оне ки гапат қадр хуб чӣ дошта бошад, бояд хеле кор кард. Чун ин канал, иншоалло, ният дорем, агар он рӯзо, агар Худованд ин амонате, ки ҷон аст, нагирад, хеле ният дорем, ки агар ки хуб контентмон бахувват шавад, ҳатман ин корро иншоалло мекунем. Чун ба хотири гуфтани камбуди як касе, мушкили як кас, фарқ надорад, ки дар телевизион кор мекунад. Ин ҳозир мегӯм, ки ин шабрӯз як минбари ютубо метавонад хеле мушкило, вақте ки воқеан қонуншиканиро шумо мебинед, бояд қонуншикании ҳар мақомоте аст гуфта шавад ва фарқ надорад аз кадом минбар, аз минбари Фейсбук. Бинед, чандин, масалан, постҳои фейсбукӣ буд, ки хуб сахт ҳукумати шаҳр. Бубинед, имрӯз ҳукумати шаҳр чӣ хел сахт дар ин масъалаи, масалан, Мадина. Бубинед, ин як пост, ҳама ин аз як пости Фейсбук шурӯъ шуд, ҳама ҷамъ шуданд, масалан, як пости Фейсбук ин кор шурӯъ шуд. Бибин, чандин нафарон аст, аз то муовинони прокурору, намедонам, сардори шӯъбаи корҳои дохилӣ, инҳо аз вазифа сабукдор шуданд. Ин ҳаминам як ҷои, яъне Фейсбук ҳам як минбари паст нест, вақте ки ҳадафаш дуруст гирифта мешавад. Замоне дар телевизиони Тоҷикистон барномаҳоеам доштед барои ифротгароию терроризм. Бале. Ва мегуфтед, ки онҷо таҳдид ҳам мешидед. Бале. Аз ҷониби ки? Аз ҷониби оное, ки дар Ироқу Сурия буданд. Ино аввал акс ӯ як давре буд, ки шумо тасаввур кунед, ӯ як давре буд, ки ино, масалан, давлати исломӣ баробари, шумо фикр кунед, ки аз Британия Кабир ҳам як сарзамини бештар доштанд. Ино аллакай бовар доштанд, ки тамоми ин замин замини халифат аст, воҳима мекарданд. Мо ба ҳамун Тоҷикистонам мерем, мегуфтанд. Баҳси мо сари ҳамин буд, ки масалан ино, мо мегуфтем, ки агар шумо воқеан ба хотири ислом меҷангед, чӣ ба, масалан, дар канори шумо Фаластин дар як ҳолати, масалан, ҳафтоду чанд сол, бештар аз 74 сол шуд, Фаластин зери мустамликаи Исроил аст, фишор аст, куштор аст, ғасби заминҳо аст, масалан, қатли кӯдакону, масалан, занона. Чӣ дар инҷа шумо, ки ҳамсарҳад ба Фаластин аст, чо аз ин мусалмонҳо дифоъ намекунед? Чун шумо бояд биёен аз як мусалмони тоҷик дифоъ кунед, ба гуфти худтон, ки мо дар инҷа дар зулм ҳастем, дар ҳоле ки ана дар зулм дар пеши чашмтон ҳамин давлат. Вақте ки ино давлати исломӣ ташкил карданд, ба гуфти худшон, ҳамин як сарҳад, аз он тарафи сарҳад Исроил аст. Метонистанд, масалан, он қадар ки ба хотири ислом, марҳамат, ана ҷои ҷиҳод. Чӣ ба ту бояд биё дар Тоҷикистон, панҷ шаш давлата бигзаред, масалан, биё дар Тоҷикистон ҷиҳод кунӣ, дар ҳоле ки канори ҷиҳод аст? Баъд ино аввал акс равон мекарданд, чун вақте ки мо дар ҳамун шабу рӯз ягона оное будем, ки дар телевизиони давлатӣ аз хонаи инҳо ва садои худи ҳамоное, ки дар Сурия ва Ироқ, ина расонаҳои мустақил мекарданд, расонаҳои давлатӣ корро намекарданд. Расонаҳои давлатӣ ҳеҷ вақт аз, масалан, аз ҳамун ҳамоное, ки дар Суриянд, садову видео намемонданд. Мо як аз аввалинҳо ман будам, ки, масалан, ҳамин садои ҳамонҳоро худшон мондем, яъне дар баробари ино онҳоро мондем, ки ино кӣ ҳастанд, чӣ назар доранд, нисбати мо чӣ мегӯянд, нисбати мазҳаби, масалан, мо чӣ мегӯянд. Мо мазҳаби шуморо намешиносем, мегуфтанд баъзе гапҳо. Яъне вақте ки мондем, барои чӣ ма гуфтем, ки барнома онҳо таъсир кард? Барои ки онҳо вақте ки ин барнома эфир рафт ва ин барнома дар моҳи октябри соли 2014, шумо тасаввур кунед, 14 Ин айни пики Давлати Исломӣ аст. Вақте аз Телевизиони Тоҷикистон рафт ва дар таърихи, масалан, телевизионҳои дигаре, масалан, давлати Ҷаҳоннамо, масалан, Сафина, чанд боре ки ин эфир рафт, яъне маълум буд, ки таъсир кард, чун ба хотире ки онҳо навистанд, ки ту мардум аз ҷаннат гардондеси, кофири муртад, гуфта кимчи, ту мардума чи бояд ҷаннат мегардон. Аввал ино сурат роӣ мекарданд, қариб ҳар рӯз сурат равон мекарданд ё дар поёни постҳо менависанд, ки ҳамин суратҳое ки чӣ хел ино журналистои, масалан, Амрикоро, журналистои Ироқро қатл кардесанд. Ино аввалам хеле сурат равон карданд, диданд, ки таъсир намекард, баъд садоӣ гуфтанд, шояд ин таъсир мекунад. Инам таъсир намекард. Шумо барномаҳои зиёд баъди инам то соли ҳатто 2019 мо барномаҳо омода карда будем дар масъалаи ифротгароӣ, ки мутаассифона, хуб, ино роҳбарият, директори телевизион ҳамон вақта ино ба эфир доданаш иҷозат намедод. Бубинед, ман айни ҳол се та аз ин барномаҳоро мондам. Агар шумо дида бошед ё оное ҳам ки телевизионро, масалан, мефаҳманд, кори телевизион чист мефаҳманд, масалан, як бор он барномаҳоро бубинанд ва муқоиса кунанд, ки воқеан барномаҳо чӣ камбудӣ доштанд, ки роҳбарияти ҳамон вақта, директори телевизион ҳамин барномаҳоро ба эфир роҳ надоданд. Ва ҳарчанд ки барномаҳои шумо, бигем, ки зидди ифротгароию зидди анамин терроризм буд, чаро қисме аз дигари ҳамин ҷомеаи Тоҷикистон, ҳатто дар сомонаҳои иҷтимоӣ, шуморо як ифротгаро ва фанатики исломӣ мегӯянд? Ба хотире ки ман шояд 10% аз ҳамон хостаҳои динӣ ман анҷом медиҳам. Масалан, ман изо намекашем, ки ман дар масҷид бошам, аксам аз масҷид чоп шава. Ман, масалан, баъзе корҳои хайре ки мекунем, баъзешам, хуб, ба хотири чӣ мегӯянд, ба хотири тарғиб кардани дигарро расонаӣ мекунем. Ин ман ҳеҷ вақт, як гап мегӯм, ин инҷаша набирӣ. Ман аз ине ки мара баъзеҳо мепурсанд, ки баъзеҳо мара мегӯянд, ки ту аз синни соло ҷавон метоӣ. Ман таваллудам 83 аст, ман 38-та пур кардам, мисол, 38-та, 39 расидам. Баъзеҳо, ман ҳеҷ вақт, ҳеҷ сонияи умр ба хотири гапи касе зиндагӣ накардам. Ду чиз одама дар зиндагиш хушбахт мекунад. Якум, ба хотири худаш зиндагӣ кардана ёд бигирад, яъне ба хотири худат зиндагӣ кардан ин да ҳамин дунё нест, яъне ба ӯ дунётам фикр ки ба хотири худат зиндагӣ. Да уҷа вақте ки рост местӣ, ҳеҷ кад ғами тура намехӯрад, ту фақат аъмолота, тура аъмолот бояд да ҳамин дунё ба хотири худат зиндагӣ. А ини баъдӣ, ки мардум чӣ мегӯянд, и ба ман ҳеҷ таъсир намерасона гапи мардум. Фақат аввал аввало дашному медоданд, масалан, дашномои қабе медоданд аввал. Хуб, як муддат ҳама инсона сахт мерасид, вақте ки ту ягон, шумо аз ҳар тараф, ҳам аз тараф, ҳам аз ин тараф, шумо баъзе вақте ки ягон раис танқид мекунад, ҳатман ино чанд бод, чӣ мегӯянд, хокзане доранд, ки шуморо ҳатман таҳқир мекунанд, ҳақорат мекунанд, масалан, фейк ҳастанд. Аввало сахт мерасад, баъд баъдо сахт. Ман ҳеҷ сонияи умрама ба хотири ҳеҷ кас зиндагӣ намекунам. Ман агар медонам, ки кор дуруст аст, масалан, зидди дини ман нест, зидди виҷдони ман нест, ман корро мекунам ва ба хотири худам. Ин мардум чӣ мегӯянд, ин ҳаволаи ин мардум ба Худо. Ин мардум фақат ба хотире ки мебинанд, ки ман гоҳи риш, масалан, дорум ё шояд ягон акси мара, намедонам, дар ягон хуб масҷид, намедонам, ягон кори хайри дигар мебинанд, ин аз ҳамин хотир. Ва бештари ҳолат ман, масалан, шояд бештари постҳое ки ман мекунам, аз дин менависам, шояд ба ҳамн хотир баъзеҳо ифротӣ мегӯянд. Ино намедонанд, ки ҳамин ифротгароҳо буданд, ки маро киштан мехостанд. Шумо як саволи дигар буд, ки албатта аз бинанда буд ва ман мехоҳам, ки дар ин ҷо аз шумо пурсам: чаро шумо бештар ба дин такя мекунед? Хонаводаи мо, алҳамдулиллоҳ, хонаводаон як хонаводаи, чӣ мегӯяд, як хонаводаи, намегӯям ки эшон, як хонаводаи, алҳамдулиллоҳ, ҳамаи мо ака дар хонаводаи мусалмон таваллуд шудем. Як хонаводаи мо хонаводае буд, ки хуб, ҳамин донишҳои динӣ дар хонаи мо аз ин донишҳо болотар месуд аз хурдӣ. Вале падари раҳматии ман, Худо раҳматиш кунад, чанд соле ки китобдори, масалан, Донишгоҳи санъата падари ман хондагӣ аст, факултаи китобдорӣ чанд сол хондагӣ аст, намедонам, ба фикрам, анҷом додагӣ нест. Як муддат донишҷӯ ҳам ҷо буданд. Дониш, масалан, бо вуҷуде ки як усто буд, дар масъалаи хондан ба ҳадде сахт моро мегӯ. Шумо тасаввур кунед, ки мо дар он солҳое ки, масалан, синфи мо се, чор, панҷ будем, аллакай ҷанг буд, 93, 94, 95, мактабҳои мо як муддат, масалан, пури гиреза буд ва маълум буд, ки дар он солҳое ки дар он минтақаҳо ҷанг, масалан, хел буд, мактаб ҳам набуд. Шумо бовар мекунед, ки мо дар хона, масалан, дарси, ба вуҷуди оне ки мо зимистонҳо ҳатман дарси, ака, дарси исломӣ дар вақт чӣ мегирифтем, масалан. Ҳафтияк мехондем, ба чор китоб, қоидаи Бағдодӣ, қоидаи Бағдодӣ, ба нами фарзи айн, ҳамин чизое ки, масалан, таҳорату рӯзаву намоз, ҳамин чизои, яъне як чизе ки барои мулогӣ не, барои зиндагӣ, як чизе ки барои зиндагӣ, ба хотири зиндагӣ як мусалмон ки ин чизоро бояд бидонад, ина меомӯхтем. Дар баробари ин, шумо бовар кунед, мо дар хона адабиёт меомӯхтем. Масалан, ҳамин рӯз ту бояд хуб, падари раҳматим супориш медоданд, ман додарам, ин додарам ӯз дар Русия аст, муҳоҷир, ҳамин ду нафар, масалан, ҳамин рӯз дар бораи хуб чанд қам меомӯхтем, ака, дарси адабиёт, ҳазмин шоир, хуб, тарҷумаи ҳоли шоирро меомӯхтем ва дута чорхатӣ шеър аз ёд мекардем барои як рӯз. Масалан, фардо боз шоири дигар. Ин чизоро мо дар хона омӯхтем. Ман забони русиро аз падарам омӯхтагим. Забони русиро аз падарам омӯхтам. Вақте падарам мара дар синфи 10-11-им бурд назди, масалан, муаллимаи англисӣ, он дар мактаб англисӣ набуд, мо як 3 километр шояд болотар хонаи муаллимаи англисӣ дар мизи зимистон мерафтем ва падари раҳматӣ ман, худо раҳматш кунад, вақте ки худаш дарси русиро медод, дарси ма сахт меқапид, яъне мо маҷбур мекардем, сахтгир бу, сахт мекардем, дарс аз ёд мекард. А вақте ки англисиро намедонист, мегуфт ки дарс аз ёд кардӣ? Ҳо, мегуфтем. Ҳабе чаро наметавонист ки маро пурса ки ман дарси англисим омода аст ё не? Не ки ман дарси англисим, агар муаллимаи ман наворо бубина, медонад ки ман яке аз он ҷавоное будем ки доим дар байни он бачаҳое ки, масалан, дар хонааш мерафтем, дарс мегирифтем, мегуфт ки Завқбек бисёр як бор да ёд мегирад, вале бисёр тамбалӣ мекунад. Яъне ин чизоро дар хона омӯхтем мо. Хуб, аз ҳамин мегӯм ку, дин дар хонаводаи мо, масалан, худое накарда, масалан, намоз дар хонаводаи мо, ино дар ҷои аввал местанд. Ман камкам хеле камбудиҳои хуб хуб, ҷавонмардам аст, камбудиҳо шавад эътироф кунад, камбудиҳои, масалан, камнамозиву намедонам ё ки ин хеле чизо доштам, ки ин модари ман, ин бисёр сахт мерасад ба модари ман. Барои модарам фарқ надорад ки ту, масалан, фарзанди калони майдаи, агар намозта дар вақтиш намехонӣ, бисёр, яъне эҳтиромта гум мекунӣ дар назди модари ман. Барои модари ман фарзанди хуб уне аст ки намозша дар вақтиш мехонад, чуне ки намозша мехонад, модарашам эҳтиром мекунад. Хуб, бо вуҷуде ки ман модарам аз ҳама шояд бештар эҳтиром мекунам, дӯст медорам, вале модари ман чорчӯбаи зиндагишам ин аст ки касе намоз ки хонд, ҳатман хушахлоқ аст, бадахлоқӣ намекунад. Ба наздикӣ ҷашни Соли нав аст ва пас аз Соли нав фасли баҳор, Наврӯзӣ меояд. Кадоми ин ҷашнҳоро шумо ҷашн мегиред? Ягонташа. Ман дар ин ҷашнҳо хурсанд мешидам аввал, ки истироҳат метавонам, чанд рӯз мерам, қати хонаводаам истироҳат мекунам. Хуб, ҷашни Наврӯз, хи Соли нав, естественно, мо, естественно, гуфтам, хай, Соли нав ҳеҷ ба ёдам нест ки ман кадом соли, масалан, Соли нав ҷашн гирифтем. Дурӯғ намегӯм, соле ки хати ҳамкурсҳо будем, студентӣ, шояд симанак мекунанд, вале ҷашнҳо хуб аст бошад. Ман кор надорам, касе ҷашн мегирад, мо аз оное нестем. Касе мехоҳад ҷашн бигирад, ҷашн мегирад, фардо суол ҷавобша худаш медиҳад. Наврӯз ҷашн мегирад, Соли нав ҷашн мегирад, ин ман, масалан, ба хостаҳои дигарон наметавонам мудохила кунам, вале ҳар касе ки ҳар чиза ҷашн мегирад, бояд фикр кунад ки ҳамин кор то куҷо дуруст аст аз назари динаш, аз назари ахлоқӣ. Хуб бошад, мегӯм ку, истироҳат буд, хурсанд мешидем. Дар Наврӯз бештар хурсанд мешидем, 5-6 рӯз истироҳат мерафтем, хона, қишлоқ истироҳат мекардем. Вақте ки минбарҳоро аз Завқибек мегиранд, ӯ мегӯяд, ки Фейсбук ҳам як минбари озод аст барои журналист. Шумо дар як рӯз чанд соати худро барои сомонаҳои иҷтимоӣ сарф мекунед? Агар кор дошта бошам, ҳеҷ соат. Агар, масалан, бибинем, ман чанд вақти ахир хеле постҳо мондам, ки хеле вақтҳо мешавад, ки агар кор бошад, масалан, ягон корҳои ҷисмонӣ кунам, намедонам, баъзе корҳо банд кунад, қариб ки ворид намешавам, вале аксари вақти бекорӣ мо дар Фейсбук. Инсон ин, бовар кардед, ами Фейсбук дуромадан, ино бисёр дуромада, яъне ин намегӯм ки, масалан, одам бояд Фейсбук надошта. Шумо бовар мекунед, ҳамин сол ман 10 рӯз ягон расона, ман 10 рӯз дар телефоном пул нагзарондам. 10 рӯз. Масалан, ин қадар воҳима. Шумо бибинед, мо яке аз беморони Фейсбук ҳастем, мо яке аз беморони Фейсбук. Ин қадар мардум овозаву воҳима мекунанд, ки бе Фейсбук дигар, бе интернет зиндагӣ кардан намешавад. Бовар кунед, мешавад. Аз замоне ки мо аз ҳамин беморони Фейсбук, ман 10 рӯз дар телефоном пул нагзарондам, чун агар дар телефоном пул мегзарондум, метонистем ки ман наметонистем шояд Фейсбук надом, барое ки ман будонам ки телефони ман шо дора, ман унҷа мондагӣ задани трезама Фейсбуку интернета на хабар нагирам, наметонам. Вале ман пул нагзарондам, ки чӣ мешавад. Бовар кунед, беҳтарин меша. Ҳеҷ гап на, телевизор тамошо мекунӣ, хати кӯдакот, як китоб мехонӣ, рӯзнома, як кори дига мекунӣ, ё лахта банд мекунӣ, яъне мешава. Вале фақат вақте ки баъди 10 рӯз медурӣ, мефаҳмӣ, ки аз хеле чизо қафои. Замоне буд, ки баҳси судии кадом як, амин, шояд баҳси суди Иззат ҳамон буд, ҳамин шабу рӯз буд, ки ман аз хеле хабарҳо қафо мондум. Яъне вақте медурам, 10 рӯза ин қадар, медонӣ ки асли, масалан, 21 аст, технология дар як рӯз 100 хабарро навигарӣ мешавад, аз хеле чизо қафо мемонӣ. Тамом, хуб, акс минбар аст. Ман аз вақте ки донишҷӯён, яъне мисли соли шумо, мегуфтанд, ки дар даври шумо масалан расонаҳои зиёд буд, ба мисли Нигоҳ, масалан, хуб, Тоҷ Ньюз, бибин, Озодагон, сайти Озодагон, яъне бештар буд. Ҳамун чӣ мегӯянд, ҳамун минбарҳо бештар буданд. Вале мо минбар надорем, мегуфтанд, ки ин гапҳоро бигӯем. Бовар кунед, Фейсбук беҳтарин минбар аст. Мехоҳӣ, матн хати хата нишон те, мехоҳӣ, навор хата нишон те. Бибинед, айни ҳол як блогер, ҳозир ман агар дар кӯча ҳамроҳи як блогери, масалан, ки ҷумлаш на мубтадо, на хабар дорад, агар қадам бизанем, шояд аз ман ӯро бештар мешиносанд. Он ҷумлаш мубтадо хабар надорад, барое ки он ани ҳол ҳамин ҷавоно бештар кира мешиносанд? Оне ки дар тариқи интернет баромад мекунад. Яъне интернет минбар, беҳтарин минбар аст барои як рӯзноманигор. Ҷасорат барои журналист, ба хотири беҳтарин, хубтарин журналист ҷасорат дар кор аст. Тамом. Шумо вақте ки фрилансер шумо кор мекунед, фаҳмидед, мекунед, мақола мекунед, пул мегиред дар доираи қонун фақат, масалан, паноҳӣ не, дар доираи қонун иҷозат мегиред, масалан, чӣ қадарша налог мерад, тамом, кор кардан мегиред, ҳеҷ мушкил надорад. Фақат бояд худсензурӣ, ҳама чиз намешавад, як тараф монем, бигем, ки мешавад. Ана минбар ҷасоратҳоро ҷамъ кардам, ина баста корро сар кардан. Завқибек як инсони хайрхоҳ ҳаст ва бисёри вақт дар сомонаҳои иҷтимоӣ ҳамон корҳои хайри худашро, яъне ки, нашр мекунад ва як гурӯҳе аз одамон ба ин зиданд, яъне ки мегӯянд, ки бояд вақте хайр мекунад як инсон, ба дасти росташ хайр кунад, дасти чапаш хабар нашавад. Хуб, русо мегӯянд, всем не угодишь, мегӯянд русо, хеле гап доранд. Хуб, бо мегӯм, ки бубинед, ин хайрҳое ки ман бештаре дар ин аксари ин хайрҳо мо роли миёнарава иҷро мекунем. Масалан, хуб, мебинем, як бародар аст, як хоҳар, масалан, як мушкилӣ аст, як модар дар як мушкилӣ аст. Чун худ мо наметавонем, агар мана Худованд қадар пул медод, ки ман метавонистам, ман ҳеҷ вақт аз касе як дирам талаб намекардам, ман худам хайрш карда рафтан мегирифтам. Вале баъзе, бибинед, ба хотири як кӯдак, ки дар Ҳисор аст, 5000 доллар дар кор буд. Мо то куҷо нависем, то телевизион ҳатто ма барнома кардам, ки ҳами хеле кӯдак аст, ҳами хеле мушкилӣ дорад. Мо роли миёнарава, масалан, иҷро мекунем ва баъзе, хуб, вақте ки ин як гап аст, масалан, мегӯяд, бите, ки дасти росту дасти чапат набина. Ина ман фикр мекунам, вақте ки Худо дар Қуръон мегӯяд, ки хайр кунед ниҳону ошкоро, дигар бояд барои ту гапи ҳеҷ кам муҳим набошад. Яъне тура Худот мегӯяд, ки хайр кун ниҳону ошкоро. Агар ошкоро кунен, хуб аст, агар пинҳонӣ кунем, беҳтар аст. Ин ояти Қуръон аст, ки Худо мегӯяд: хайр кунед ниҳону ошкоро, ниҳону ошкоро. Яъне Худо мегӯяд ошкоро. Ва дар ҷои дигар мегӯяд, ки оное ки аз ошкоро аз ҳамун чишон сарф мекунанд, мегӯяд, не, ошкоро кардана Худо маъна накарда. Худо маънаш накардааст, ҳеҷ кар надора оно маъна кунад. Ва мақсади мо тарғиб кардани мо нест. Мо пул ҳамаша ман надодам, ки ман худма тарғиб кунам, ва ман барои тарғиб кардан ҳамин корро накардам. Вақте ки барои хидмат тарғиб кардан, ин пули бештараш пули мардум аст. Вақте ки ту пула бурдӣ, ту бояд дар назди мардум отчёт бутӣ. Вақте ки ин чизе ки ту мондӣ, хандаи кӯдакҳоро мондӣ, хандаи як модара мондӣ, ӯ одами пулдодагӣ хирсанд мешавад, ки воқеан пули ма дар як ҷой рафт, ман як модара хирсанд кардам, ман чанд ятима хирсанд кардам. Яъне ба ин мақсад монда. Ҳатто як акси монем, як акс ман соли 2017 мондум, дар соли 2020, августи 2020, вақте ки ҳамин акс солона мебураем, акс бурмад, як одам аз як одам занг зад, гуфт, ки ҳамин бесоҳибхона дорам, мехоҳам як ош кунам. Ҳисоб кардан, 4500 сомон равон кард. Мо ба ҳамин бесоҳибхонаро ош, ба ҷуз ош, чанд кило гӯшту тарбузу чи, шояд як ҳафтаина хӯроки хуб харида бурдем, ба қанд, ба нан, ҳама чи. Шумо тасаввур кунед, вақте як акс метавона ин корро бикуна, ин кор бояд карда бошавад. Далолаткунанда, пайғамбари Худо мегӯяд, далолаткунанда баробари хайркунанда аст. Бояд чизе ки хуб аст, гапи мардума гӯш накун. Ин мардум ҳатман, агар аз ами осмон ситораш биёр, чанд нафари дига бо мегӯянд, ситораи хира буд, ситораи рӯшантар. Ин чизоро бояд одам фикр. Кори хуб да, пайғамбар мегӯяд, рақобат кунӣ. Рақобат фақат дар кори хуб, дар кори бад не. Чӣ одамо корҳои бадшона реклама мекунанд? Кальян мекашанд, реклама мекунанд, мошин тезакунишро реклама мекунанд, арақхӯришро реклама мекунанд, дар дискотека буданашро реклама мекунанд, Инстаграм ҳама ҷоро пур мекунанд. Як мулло дар тааш пайдо намешавад, муллои фейсбукӣ. Як мусалмон як кори хуб мекунад, хича дар ҳаҷ сурат мегирад, поёнаш ана қадари комментара, ҳаҷат реклама намекунанд, хайра реклама намекунанд. Чӣ ба дар поёни баҳси оно пайдо намешаванд, мегӯянд, ки кора реклама накун, ин кор, кори хайра реклама накун? Баъзеҳо ба дараҷаи нодонанд, ки мега, хайр майла, ки реклама намекунад, мега, шумо худтонро нишон метиҳед. Ин ҳиҷоб, ҳиҷоба дар хонаат банд, чӣ кушада ҳиҷоб мебандӣ? Хонам да чӣ ба ҳиҷоб бандам? Зани ман ҳақ дорад пеши ман сарша лич кина бигарда, дар пеши фарзандои худаш сари лич бигарда, дар пеши падару модари худ, дар пеши падару модари ман ҳақ дорад сари лич бигарда. Беруда барои чӣ ҳиҷоб куна? Ҳақ дорад дар хона. Ин мардум ҳеҷ вақт бояд гапша гӯш накард. Гапи хуби мардума гӯш кард, гапи хубша, оне ки дар ҳамун доираи чорчӯбаи ахлоқу инсону виҷдону Қуръону суннат туғри мегирад, ҳамун гапша бояд мардума гӯш кард. А ӯ гап боша, ба ҷону дил, ҳеҷ ҷои хафа шудан надорад. Ман ҳатто аз сахттарин буд. Як, масалан, як бор дар кӯча як нафар маст буд, дар кӯча маст буд. Он падари маро хуб мешинохт ва ман он марда мешинохтам. Ман гуфтам, маст аст, саломаш надодам. Ростӣ, ман дидам, ки ба зур мерад. Шояд ман гуфтам, ин як инстинкти инсонӣ аст. Вале вақте ки ман азаш гузаштам, фарёд кард, ҳарча ки дар пош рост истода наметонист, гуфт: «Чӣ ба мара салом надодӣ?» Вай воқеан рост гуфт. Вай воқеан ман, вай ман бигӯм, ки ин маст аст, вай аз дини ма гуфт, ба хотире ки он маст аст, не ки дини ман мега салом бутӣ, ман бояд салом бутум, фарқ надорад. Ман уна ба хотири таҳқир кардан не, ки ин маст аст, ман ба хотире ки ҳуш надошт, ман гуфтам, салом метум, наметум, мешиноса, намешиноса, гуфтам, мефаҳма, намефаҳма, салом надодам. Вақте аз бараш мегузаштам, фарёд кард: «Чӣ ба, гуфт, салом наметӣ?» Бибин, метавона одама, масалан, аз як мастам панд бигира, одам метавона, масалан, аз як фоҳиша панд бигира, барое ки шумо таҷрибаи фоҳишаро надорен. Ӯ чизое ки фоҳиша дар зиндагӣ дидааст, шумо ҳеҷ вақт надидин. Фоҳиша метавона як чизе бигӯяд, ки барои як одам панд шава, чун хеле чизоеро, ки ӯ медонад, мо намедонем. Худои накарда, ҳеҷ вақт қатъин хеле сари кор нагирӣ, вале ҳамеша, масалан, бибин, дар ҳамон рейдое, ки мо пештар қатъи мақомотҳо мекардем, қатъи кумитаи занону, масалан, вазорати кори дохили, телевизион, гоҳ гоҳи агар ягон рейдҳо мекардем, оно баъзе гапҳое мегӯянд, ки бояд гапи онҳоро гӯш мекунӣ, мешавад, ки аз он баъзе чизоеро бифаҳмӣ, ки ту ба хондан намефаҳмӣ она. То и хеле одама там рейда набинӣ, дар ҷо мебинӣ дига. Фаҳмидӣ? Як суоли ногаҳонӣ омад. Мегардем ба бахши фаъолияти журналистӣ. Бисёри ҷавонои мо аз чӣ мегӯянд, ҳатто дар барномаам мегӯянд, ки аз бесаводӣ, яъне ки аз кам будани савод, ба сафи ҳамон ҳаракатҳои террористию ифротгароию мепайванданд. Саводи иҷа саводи динӣ бештар аз саводи сиёсӣ аст. Хуб, бале, ба фикри шумо, будани як барномае, ки ҳамин динро ба таври дурусташ омӯзад, дар телевизионҳо имрӯз Ина ман дар телевизион шо намедонам. Ин аввал бояд дар мактабҳо омӯзонда шавад. Мо бояд аз омӯхтани, масалан, як, хуб, бибин, ахлоқи динӣ, намедонам, шумо бибинед, ман ин пешниҳода чандин борам кардам, хуб, намедонам, ин пешниҳод мо агар дар бораи ҳамин пири мазҳаб мегем худмон, Имоми Аъзам Нуъмон бинти Собит, ҳатто президенти кишвармон дар чандин баромадор шуданд, ки мо пир дорем, пири мазҳаби мо Имоми Аъзам аст. Мо агар ҳамин зиндагиномаи Имоми Аъзама боомӯзем, ҳеҷ вақт ифротӣ намешем, бовар кунед. Имоми Аъзам беҳтарин намуна аст. Бибинед, вақте як нафар мега, аз Имоми Аъзам қарздор буд, вақте хонаи ҳамун мард рафту фарёд кард, ҳамун мардака дар сояи дарахти ҳамун гуфт, наистод, ки ин мардак аз ман қарздор аст, дар сояи дарахт чи набистем, ки аз сояи дарахти ман қарздор гуфта истифода кунанд, чун рибо ҳисоб шавад, яъне процент. Бибинед, вақте ки шумо зиндагиномаи ҳамин хел инсонро меомӯзед, ҳеҷ вақт ифротӣ намешед шумо. Майла, ин ки баҳсҳои сиёсӣ, агар ақли шумо ба баҳсҳои сиёсӣ намегирад, ки кишварҳо нефт аст, намедонам, кишварҳо чӣ қадар, ин кишварҳоро ино мавзеъҳои таърихиша хароб кардан, чӣ қадар чӣ кашидан, ин давлатҳо барқадар бурдан нефти ин давлата. Масалан, агар мехаридан як давлати араби обода, ҳеҷ вақт наметонистан нефта баъд 20 доллар баран, масалан, баррелша 100 доллар, шояд бештар аз ин бештар буд. Вақте ки ҷанг дохтан, бибинед, нефтам дар нефтам дар дасти худшон. Ӯ кишварҳое, ки зери давлати исломии чиян, аз уҷо абарқудратҳо нефта метонистанд копек копек ё як дирам баранд. Яъне агар ина мардум намедонад, вақте ки динша мехонад, динаш чи аст? Динаш ҳамине, ки Имоми Аъзам кӣ буд. Масалан, мо даъво дорем, ки пайравони Имоми Аъзам, ҳадди ақал Имоми Аъзамро бишиносем. Касе ки Имоми Аъзама мешиноса, ҳеҷ вақт намекунад ин корро, ба хотире ки озор додани як. Ман бештар чандин борам, масалан, ҳамҷо ки баҳс мекунанд, ҳатто ин толибонам ки баҳс мекунанд, гоҳе дар Фейсбук мебуроянд, баҳс мекунанд, як оят мегӯ, Худо дар Қуръон. Бибинед, ман чанд оят ҳатто монда мебур, ки Худо дар Қуръон мега, касе як нафарро ба ноҳақ қатл мекунад ё ки дидаву дониста мусалмона қатл мекунад, абадан дар дузах аст. Масалан, чӣ чор бадтарин, Худо аз он рӯ мегардонад. Дар ино намедонанд. Вақте ино дар Афғонистон теракт мекунанд, дар кишвари дигар, инҷо мусалмонанд, унам даъвои мусалмонӣ доранд. Инҷа мазҳабша кор нагирем, унам ло илоҳа иллаллоҳ мега, унам Қуръона эътироф дорад, пайғамбара эътироф дорад. Маркази тадқиқоти стратегия директораш ҳамин дар кадом як мусоҳиба, шояд ман дидем, гуфт, ки аз ҳамин хурофотӣ шудани мардум нигаронем дар оянда. Хурофотиро фаҳмиде, чи аст хурофотӣ? Вақте ки одам худаш аз дин хабар надорад, як мулло мега, ки ҳам пеши ҳам чуқати нара, ки уболае, ба таи қушон нагзар, ки уболае, ай хенаки, ки уболае. Ин робот, робот. Яъне агар аз динаш огоҳ бошад, ҳамун муллоро мега рут сиёҳ ида қуша бар убол чӣ кор дорад? Яъне аз ин бояд тарсид. Вақте ки бесаводӣ зиёд мешавад, аз ин калаи бесавод ҳар кас метавонад истифода кунад. Ав ҷавоне ки худаш камтар ба савод аст, мо даҳҳо ҷавонои қадима, ҳамоное ки дар Сурия буданд, баҳс вақте мекунем бо баҳси динӣ маро блок мезаданд. Ман намегӯям аям муллои зургаринием, не ки ҳамун оддитарин чизҳоро оно намедонанд, барои ки онро ҳами оно нахонданд, оно гӯш карданд, фақат онро гӯш карданд, ҳами вербовка карданд, то уҷара бурданд. Мо бояд аз ин натарсем. Як ҷавоне ки саводи сиёсӣ, саводи динӣ дорад, ҳеҷ вақт ба ин гурӯҳҳо намепайвандад. Инҷа масъалаи бой камбағал будан, барои ки дар иное ки Сурия рафтан боям буд, камбағалам. Инҷа масъалаи ман бештари маврид масъалаи бедонишишонро медонам, ки дониш надоштан, фикр мекарданд дар инҷа мерай ҷаннат тамом. Ин ҷаннат ки рафтанаш осон нест. Хеле ки ба роҳи фиреб инора бурдан ҷаннат, ҷаннат инҷа мерай ҷамъ мекунӣ, ҷаннат мерай. Имрӯзи Завқибеки Саидаминӣ, яъне ки то ҷое мо медонем, ғайр аз оне ки дар Фейсбук фаъолиятҳое доред, акнун ба самти Ютуб ҳам рӯ овардаед ва дар он ҷо низ наворҳои нав ба нав омода кардаед. Хуб, унҷа ҳам мехоҳем як контенти таълимӣ кунем. Рости як контенти бубинед, мо хеле шоҳиди чизое мешавем, ки мардум бисёр бепарво ҳастанд. Мо мехоҳем як бор, хуб, як 5-6 наворе ҳам хеле хуб санҷишҳое мегӯем, иҷтимоӣ мегӯем, ё ҳамин таҷрибаҳои иҷтимоӣ мегӯем, социальный эксперимент бигузаронем. Шояд баъди дидани 5-6 социальный эксперимент мардум бори дигар вақте ҳам ҳолатро мебинанд, фикр кунанд, ки ҳадди ақал социальный эксперимент аст ва биён мудохила кунанд, ки дар кадом як камера нишоншон натаҳанд. Мешава мардума оҳиста оҳиста кардан мумкин аст, чун бубинед, ҳамарӯза қариб тариқи масалан сомонаи раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Душанбе чоп мешавад чӣ хабарҳои масалан ғамангезе: боздошти фалонӣ ба хотири озори модараш, боздошти марди 43сола ба хотири озори модараш, фалонӣ занша масалан озори латукуб ё дар кӯча ин қадар латукубон шава. Ин мардум гӯё чизеро намебинанд. Яъне мо мехоҳем як нишон бидем, ки ин кор бад аст, ин хеле бетарафӣ дар ин масъалаҳо бад аст. Фақат контенти мо як контенти таълимием, хеле мехоҳем як контенти хуби таълимӣ кунем. Журналисти рус Юрий Дуд дар охири барномааш як саволи хуб дорад. Ман мехоҳам ҳамон саволро ба таври дигар ба шумо диҳам. Агар шумо рӯзе бо президенти кишвар Эмомалӣ Раҳмон рӯбарӯ шавед, аввалин ҷумлае ки мегӯяд чист? Ҷумла? Хуб, яъне ки аввалин сухане ки мегӯед, дар бораи чӣ суҳбат кардан мехоҳед? Агар рӯбарӯ мешидам бо президент, хоҳиш мекардам, гапҳое ҳаст, ки шояд намерасонанд ва бояд расонида шаванд. Ба ҳамин хотир. Як журналист. Гардон. Як китоб. Қуръон. Як расона. Намедонам. Ман ин расонаҳои дохилӣ қариб ҳамаша мехонам ва намедонам, ки ҳеҷ ташу хостаҳои моро бароварда карда наметавонанд, вале хеле заҳмат мекашанд. Азия Плюс, Озодӣ. Як зиёӣ. Раҷаби Мирзо. Як орзу. Ӯ орзуро намегӯям. Як таҳдид. Ба он ҳадди таҳдид не, ба он ҳадди таҳдид не, вале ба ҳадди нигаронӣ. Онҳое буданд, ки аз Сурия, аз Ироқу Сурия, онҳое ки даъво мекарданд, ки мо хута ханҷар мезанем. Ва хуб, чанд вақтам вақте ки аз кор шаб мебурмадам, як ин тараф, ин тараф ма нигаҳ кардан мерафтам. Яъне инсон аст, чун инстинкти тарс дорад, ба ҳар ҳол эҳтиётам мекунад. Як минбар. Аз минбари парлумон, минбари парлумон, бале, як аз минбари парлумон сухан не, ин сухан дар ҳама ҷо пур аст, як хуб як чизое масалан гуфт, ки ба фоидаи миллат бошад, яъне хизмат кардан ба миллат. Салом, дуруд, дӯстон. Хеле шудам, ки тӯли чанд дақиқа бо мо будед. 300 нафаре, ки моро ин барномаро тамошо карданд. Ин буд барномаи мо, нашри сеюми барнома буд. Нашри дигарҳои барномаро метавонед аз Канал пайдо намоед. Шод мешавам, агар ҳамаи шумо ба канали мо обуна шавед ва дигар видеоҳои моро низ тамошо намоед. Аз интизор бошед видеоҳои нав ба нав, мавзӯъҳои ҷолиб барои шумо пешниҳод хоҳем кард. Шаби хуш ба ҳамаи шумо, дӯстон.